ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо нашри таҳлилӣ ва ҷанбастии ҳафта аз телевизиони симои шаҳри Панҷакейн манзур мегардад. ба ҳамагон маълум аст ки давоми ҳафтаи сипаришуда дар кишварҳои ҷаҳон ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғ ва шаҳру деҳоти Панҷакейн рӯйдоду воқеаҳои гуногуне ба амал омаданд ки ҳоло хабарнигорони мо муҳимтарин рӯйдодҳои ҳафтаи сипаришударо барои шумо пешниҳод месозанд. санаи 3 июли соли 2026 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷоми боздиди корӣ ба шаҳри Теҳрони ҷумҳурии Исломии Эрон сафар карданд. дар шаҳри Теҳрон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Исломии Эрон Масъуди Пизишкиён мулоқот намуданд. дар оғози суҳбат роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ба роҳбарият ва мардуми дӯсти Эрон дар робита ба шаҳодати собиқ роҳбари олии кишвар Оятуллоҳ Саид Алии Хоманаӣ изҳори tasalliyat карданд. зимни суҳбат аз раванди рушди ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистону Эрон изҳори қанотмандӣ карда шуд. фаъолияти босамари комиссияи муштараки байниҳукуматӣ ҳамчун василаи муҳими робитаҳои иқтисодиву тиҷорӣ таъкид гардид. гуфта шуд ки ҳаҷми табодули молу коло миёни ду кишвар дар 5 соли охир 8 баробар афзуда дар соли 2025 қариб ба $500 миллион наздик шуд. зимнан изҳори бовар карда шуд ки барои расонидани ин нишондод ба $1 миллиард дар ояндаи наздик тамоми имкониятҳои зарурӣ мавҷуданд. татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар соҳаҳои саноат, энергетика, маъдан, кишоварзӣ, роҳсозӣ, ҳамлу нақл, сайёҳӣ ва тандурустӣ муҳим шуморида шуд. зимни баррасии масоили амнияти изҳори умед карда шуд ки раванди сулҳу созиш ва афзалият додан ба роҳҳои сиёсию дипломатии ҳалли низоъҳо дар минтақа устувор хоҳад монд. дар фароварди мулоқот бори дигар алоқамандии ҳарду ҷониб ба тавсеяи беш аз пеши робитаҳои гуногунҷанба миёни ду кишвари дӯсту бародар таъкид гардид. забони тоҷикӣ ки забони расмӣ ва давлатии ҷумҳурии Тоҷикистони соҳиби истиқлоламон аст, яке аз рукнҳои муҳими давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. забони давлатӣ муҳимтарин рамзи истиқлоли давлативу сиёсии мо ба ҳисоб меравад. мувофиқи моддаи дуюми Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон забони тоҷикӣ мебошад. тибқи моддаи дуюми қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид санаи 5 октябр дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд карда мешавад ва забон низ яке аз рукнҳои давлатдорӣ ва нишони миллат аст. ин ва дигар маълумотҳо зимни ҷалсаи навбатӣ таъкид карда шуд. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ ҷаласа доир гардид ки дар он раиси кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Сахидод Раҳматуллозода иштирок дошт ва сухан гуфт. зимни баромад Сахидод Раҳматуллозода аз натиҷаҳои санҷиши рафти иҷрои қонун дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2020-2030 ва дигар асноди қонунгузорӣ оид ба забон аз ҷониби гурӯҳи кории кумитаи мазкур ки дар шаҳри Панҷакент гузаронида шуд ёдовар шуд. ӯ изҳор дошт ки дар кишвари маҳбубамон барои рушди забони давлатӣ роҳандозии коргузорӣ ба забони тоҷикӣ асосҳои қонунӣ таҳия шудааст ва он бояд дар ҳамаи ташкилоту муассисаҳо, корхонаҳо новобаста ба шакли моликият риоя карда шавад. зеро забони тоҷикӣ аз зумраи забонҳои ширину гуворо ва бою пурғиноват буда дар байни забонҳои дигар мақоми шоиста дорад.
забони тоҷикӣ забоне ки тӯли ҳазорсолаҳо шоирону мутафаккирон олимону адибон хиратмандони гузаштагонамон аз қабили рӯдакиву синову фирдавсиву саъдиву ҳофизуллоиқ ва даҳҳои дигар бузургони зиндаёд осори хешро рӯи коғаз оварданду то имрӯз ба мо расидааст. чуноне роҳбари давлат пешвои муаззими миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба мақому манзалати забони модарӣ гуфтанд: забони тоҷикӣ поянда аст, то даме ки миллати тоҷик ҳаст, забони ӯ низ пойдор хоҳад буд. дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ, феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ ки бо қарорҳои ҳукумати кишвар тасдиқ шуданд шарҳ дода шуд. ҳамчунин барои ислоҳи камбудиҳои зимни санҷиш дар коргузорӣ ва навишти лавҳаю овизаҳо ошкор шуда маслиҳату дастурҳо дода ба саволу масъалагузориҳои иштирокчиён посух гуфта шуд. дар интиҳо таъкид карда шуд ки вазифаи муқаддаси ҳар фарди худогоҳу ватандӯсти кишварӣ соҳиби истиқлоли кишварамон поку беолоиш нигоҳ доштани ин ганҷи бебаҳо рукни меҳварии давлатсозу миллатофар мебошад. дар асоси нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дар ҳамбастагӣ бо шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакен дар мавзеи зебоманзари Чиларча аввалин хонандагон ба истироҳати тобистона фаро гирифта шуданд. инҷо пас аз воридшавии 4 гурӯҳи хонандагон ва дигар тадбирҳои пешбинишуда, хонандагон дар оғози ин чорабинӣ суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро иҷро карданд. муовини раиси шаҳри Панҷакен Парвина Нақибӣ дар оғози ин чорабинӣ аз номи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ба ҳозирин паёму таманноҳои самимона расонид. инҷо аз рӯи иттилои масъулин дар даври аввал 100 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд. ҳамин тавр аз тарафи хонандагон нахуст парчами созандагони ватан ба майдон ворид гардида, сипас аз тарафи онҳо барномаи рангоранги адабию фарҳангӣ, мусиқӣ бо намоиши саҳначаҳои варзишӣ манзури ҳамагон гардид, ки бо кавкубиҳои бардавом истиқбол гирифта шуд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Талабшо Тошиф. бо мақсади шиносоӣ бо вазъи минтақаҳои аз офати табиӣ зарардида, раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода аз мавзеъҳои зарардида дар ҷамоатҳои деҳотӣ Шинг, Ёрӣ ва Амондара аз ҷумла деҳаи Роҷ боздид намуд. иттилоъ дода шуд, ки бар асари боришоти шадид ва омадани сел аз рӯзи 19 июни соли равон 3 пули мошингузар пурра вайрон, беш аз 1 километр роҳ, зиёда аз 30 манзили истиқоматӣ ва зиёда аз 30 гектар замини кишоварзӣ зери лою рек монда, ба як қатор инфрасохтори деҳаҳо низ зарар расидааст. ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Шинг, канали Марғедар, ки заминҳои кишоварзиро обёрӣ мекунад, осеби ҷиддӣ дидааст. қариб 7 километр маҷрои он бо селоба пур шуда, корҳои тозакунӣ ва барқарорсозӣ бо истифода аз техникаи муҳандисӣ идома дорад. раиси вилояти Суғд ба масъулин дастур дод, ки бо ҷалби техника ва нерӯи корӣ ҳар чӣ зудтар канали осебдидаро аз лою сел тоза намуда, таъминоти обёрии заминҳои кишоварзиро пурра барқарор намоянд. ҳамзамон супориш дода шуд, ки корҳои барқарорсозии пулҳо, роҳҳо ва шабакаҳои муҳандисӣ бо суръати баланд ба анҷом расонида шаванд. таъкид гардид, ки тибқи супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзи аввал ситоди махсуси корӣ барои муайян ва бартарафсозии хисорот таъсис дода шуда, ба оилаҳои зарардида кӯмакҳои аввалиндараҷа расонида шуд.
گروه‌های مهندسی و صحوی همزمان کارهای ساحل مستحکم‌کنی و پیشگیری خف تکراری سیل را ادامه می‌دهند. ضمن صحبت با ساکنان دهه رج، رئیس ولایت اظهار داشت که دولت و حکومت مملکت تحت راهبری پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای رفع عاقبت‌های آفت طبیعی تمام امکانیت‌ها را سفربر نمودند. در انجام سفر کاری با عائله‌های آسیب دیده کمک‌های مالیوی یک وقتینه سپاریده شد. در شهر پنجکن در دوره نقشه آمادگی‌ها به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان علاوه بر نقشه پیش‌بینی شده ساختمان انشاءات تعیینات گوناگون ادامه دارد. در این زمینه رئیس شهر پنجکن خالقزاده عبدالخالق با رفت بنیاد میدان و گلگشت ابوالقاسم فردوسی دیدن نمود که اینجا با اتمام کارهای ساختمانی به یک منطقه زیبای استراحتی و بزرگداشت مؤلف شاهنامه بیزوال تربیت نسل جوان در راه خودشناسی و میهن‌پرستی تبدیل خواهد یافت. در ادامه بازدیدها رفت بنیاد دهه نو در موضع یخدان دهه گلستان جماعت دهات وارو برای مهاجران اکولوژی از نظر گذرانیده به مسئولین جهت تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی به استفاده سپاریدن آن دستور داده شد. در این روز همچنین از رفت بنیاد بینای نو مؤسسه تحصیلات میانه عمومی 116 دهه روزی آبناک جماعت دهاتیاری بازدید کرده شد. در دهه میندانه در جای سابق بینای فرم چارواداری صاحبکار مفتاح نرزیف برای پرورش تا 60,000 سر مرغ بینا می سازد که تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی به استفاده داده می شود. در دایره نقشه آمادگی‌ها به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بیناهای 12 قبطه محله سمرقندی شهر پنجکن که آغاز سالهای 90 عصر گذشته برخلاف قاعده‌های معمولی مورد استفاده قرار داده شده بود تعمیر و تجدید می‌گردد. طبر ضمن بازدید رئیس شهر پنجکن عبدالخالق خالقزاده از آغاز کارهای تعمیر و تجدید گفته شد آن با مبلغ گذاری مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکن از جانب پیمانکاران جمعیت سهامی گشاده پنجکن ساز و جمعیت دارای مسئولیت محدود شراره به جا آورده می شود. در ادامه بازدید از ساختمان انشاءات جشنی رئیس شهر پنجکن خالقزاده عبدالخالق با رفت کارهای ساختمانی در بینای ماموریه مرکز منطقوی به حسابگیری انفرادی اجنسی سقوط اجتماعی و نفقه در شهر پنجکن و ساختمان بینای علاوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 31 در دهه آزادگان دیدن نموده برای وسعت کارهای ساختمانی و با صفت بلند انجام دادن آن به پیمانکاران دستور داده شد. خیر و احسانکاری از جمله بهترین فضیلت‌های انسانی به حساب می‌رود. میگویند شخصان خیرخواه کارهای ثواب را بیشتر در لحظه‌های وزنین زندگی نیازمندان انجام می‌دهند. با مقصد دستگیری و غمخوری به عائله‌های ضرردیدگان آفت طبیعی کمک‌های نوبتی نمایندگان مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکن دسترس کرده شد. تحت راهبری مدیر شعبه کاربازانان و عائله مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکن همزیر زمانی در همکاری با دیگر شعبه و بخش‌های مقامات محلی شهر اینچنین فعالزنان با عیادت عائله‌های ضرردیده سیل با دهه رج جماعت دهاتی امانداره رفته با آنها مواد خوراکه و روزگارداری دسترس نمودند. کمک‌ها از داروواری، مواد سانیتری و بهداشتی، سر و لباس، انواع گوناگون خوراکواری، اشیاء روزگار و دیگر لوازمات ضروری عبارت بود. در صحن حوله مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 63 به نام سمرالدین قابلیفی دهه رج ملاقات نمایندگان مقامات محلی با باشندگان این دهه برگزار گردید. ضمن صحبت ساکنان از توجه و غمخواری ها روح بلند گردیده اظهار سپاس و منتداری خویش را بیان نمودند.
ёдовар бояд шуд ки санаи 19 июни соли равон дар чанд ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Панҷакент сел омад. дар натиҷаи омадани сел манзилҳои истиқоматӣ, иншооти ёрирасон, роҳ, хатти обу барқ, заминҳои кишт ва амволи сокинон зиёни ҷиддӣ дида хисороти зиёд ворид шудааст. аз лаҳзаҳои аввали ин ҳодисаи нохуш рафти бартарафкунии оқибатҳои офати табиӣ зери назорати доимии ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва шаҳри Панҷакент қарор дошта ситоди шабонарӯзӣ ташкил карда шудааст. то ба имрӯз манзилҳои истиқоматии сокинон, роҳҳои деҳа аз лойоба тоза карда шуда, хатти интиқоли барқ барқарор гардида, мардум бо оби полизӣ ва нӯшокӣ таъмин ҳастанд. ҳоло дар ин ҷо ситоди шабонарӯзӣ ташкил шуда, бо ҷалби техникаҳои махсус бо муттаҳидии ҳашарчиён корҳои барқароркунӣ бо маром идома дорад. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти суғд Раҷаб Аҳмадзода ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, роҳбарони корхонаву ташкилот ва муассисаҳо, инчунин фаъолону соҳибкорон тариқи ҳашар манзилу роҳҳои аз сел харобгаштаро тоза карда, роҳҳоро барқарор карданд. бо ҷалби техникаҳои зарурӣ ва дастгирии сокинони ба нангу номуси шаҳри босонии Панҷакент пул бунёд шуда истодааст. инчунин барои зарардидагон кӯмаки моливу пулӣ низ дастрас карда шудааст. рафти бартараф кардани оқибати офати табиӣ дар деҳа ва кӯмак ба оилаҳои зиёндида зери назорати ҳамарӯзаи ситоди ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қарор дорад. дар заминаи нақшаи чорабиниҳои тарғиботӣ ва ташвиқотии прокуратураи шаҳри Панҷакент, мулоқоти навбатии прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода бо роҳбарият, фаъолон ва сокинони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан баргузор шуд. мулоқотро муовини раиси шаҳри Панҷакент Эркин Хушбахтзода ҳусни оғоз бахшид ва ба ҳозирин иттилоъ дод ки мақсаду мароми чунин чорабиниҳои тарғиботӣ пеш аз ҳама ба баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон равона гардида, дар ин самт мо бояд барои ободии диёри худ, тарбияи фарзандон, пешгирӣ аз равандҳои номатлуб саҳми хешро гузорем. прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода зимни суханронии хеш нахуст таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба иқдоми навбатии ҷаҳонии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки санаи 25 июни соли равон дар арафаи 29 солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ бо қаъдномаи маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид мавриди қабул қарор гирифт дар бораи 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ барои насли оянда солҳои 2027 ва 2036 гузориш дод ва таъкид кард ки мо бояд аз чунин иқдомҳои пешвои миллат ва давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳон ифтихор намоем. дар идомаи суханронии хеш Искандар Раҳматзода таваҷҷӯҳи роҳбарият, фаъолон ва сокинони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасанро пеш аз ҳама ба мавзӯъҳои доғи имрӯза ҷалб кард. ӯ аз ҳозирин даъват намуд ки дар байни ҷавонону наврасон, фарзандони хеш бояд ҷиҳати пешгирӣ аз ҷиноятҳо ба онҳо маслиҳат ва тавсияҳои мушаххас дода, ҷиҳати баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия дар масъалаҳои таълимӣ, масъулияти падару модарон барои таълиму тарбияи кӯдак ва ҳамзамон риоя намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, пешгирии зӯроварӣ дар оила, дар хонаводаҳо ба амал овардани меҳру муҳаббати аъзои оилаҳо,
ҳамзамон пешгирии шомилшавии шаҳрвандон махсусан ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва террористӣ эҳтиром гузоштан ба либоси миллии тоҷикӣ роҳ надодан ба худсарона ишғол намудани қитъаҳои замин ва дигар масъалаҳое ки барои мардуми мо хеле зарур аст андешаву мулоҳизоти хешро баён кард. ӯ таъкид кард ки омили асосии пешгирӣ аз чунин равандҳои номатлуб ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон алоқамандии калон дорад ва аз роҳбарияти ҷамоати деҳотӣ халифа ҳасан аҳли зиё фаъолони ин ҷамоат даъват ба амал овард ки онҳо бояд мунтазам бо сокинони ин ҷамоат суҳбату мулоқотҳо анҷом диҳанд. моҳияти сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, дастури супоришҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, нишондодҳои паёми навбатии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар масъалаҳоеро ки имрӯз барои ободонии диёри азизи мо ва истиқболи сазовори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон равона шудааст, пайваста шарҳу изҳоқ диҳанд ва мардумро пеш аз ҳама ба корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ, ифтихор ва дӯст доштан аз ватани соҳибистиқлоламон тоҷикистон ҳидоят намоянд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Шоҳҳусайн Солиҳов. дар заминаи нақшаи чорабиниҳо ва супоришҳои прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон ва прокуратураи вилояти Суғд аз тарафи прокуратураи шаҳри Панҷакен нақшаи чорабиниҳо вобаста ба пешгирӣ ҷинояткорӣ ва дигар амалҳои номатлуби ҷомеа дар ҳамкорӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон корҳои мушаххас амалӣ мешаванд. аз рӯи нақшачорабиниҳои прокуратураи шаҳри Панҷакен дар ҳамаи 14 ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Панҷакен мулоқоту суҳбатҳо вобаста ба нақшаи чорабиниҳои тасдиқшуда идома дорад. мулоқоти ёрдамчии калони прокурори шаҳри Панҷакен мушовири адлияи дараҷаи 3 Сидиқзода Муҳаммадҷон дар ҷамоати деҳоти Сараз баргузор гардид. мулоқотро раиси ҷамоати деҳоти Сараз Дилнавоз Султонова ҳусни оғоз бахшид ва ба ҳозирин иттилоъ дод ки имрӯз мақсади ҳар яки мову шумо ин бояд аз ҳама гуна ҷинояткориҳо даст кашем ва маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аз ҷумла сокинони ҷамоати деҳоти Саразро баланд бардорем. ёрдамчии калони прокурори шаҳри Панҷакен мушовири адлияи дараҷаи 3 Сидиқзода Муҳаммадҷон зимни суханронии хеш ба ҳозирин иттилоъ дод ки баргузории ин мулоқот нахуст дар ҷамоати деҳоти Сараз ба он нигаронда шудааст ки аз рӯи таҳлилҳои мо сатҳи ҷинояткорӣ дар ин ҷамоат дар муқоиса ба дигар ҷамоатҳои шаҳри Панҷакен боло мебошад ва мо ҳамагон бояд тамоми имкониятҳоро барои коҳиш додани ҷинояткорӣ, пешгирӣ аз ҳама гуна зуҳуроти номатлуби ҷомеа, зӯроварӣ дар оила ва дигар масъалаҳоеро ки ба амнияти ҷомеа як нав халал ворид мекунад, инҷо мавриди гуфтугӯи ҷиддӣ қарор диҳем. дар идомаи суханронии хеш Сидиқзода Муҳаммадҷон масъалаҳои мубрами рушди ҷомеаро дар алоқамандӣ бо волояти қонун, пешгирӣ аз ҳама гуна ҷиноятҳо, ҳамкорӣ бо мақомоти дахдор аз ҷумла мақомоти прокуратура аз самтҳои фаъолияти муштарак арзёбӣ кард. таъкид шуд ки минбаъд чунин мулоқоту суҳбатҳо дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти Панҷакен маҳаллаҳои алоҳида баргузор мешавад ва мо итминони
комил дорем ки сокинони ҷамоати Сарас аз ин мулоқоту суҳбатҳо хулосаҳои зарурӣ мебароранд ва барои пешгирӣ аз ҳама гуна ҷинояткориҳо саҳми хишро мегузоранд, зеро дар ҷомеае ки ҷинояткорӣ коҳиш меёбад, дар он ҷомеа рушд, пешравӣ ва амну субот таъмин хоҳад шуд. гузориши Аббос Ҳамросода ва Исмоил Холов. дар доираи амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдорӣ дар ҷамоати деҳоти Сарас ҷаласаи корӣ баргузор гардид, ки дар он масъалаҳои муҳими вобаста ба таъмини суботи ҷомеа, баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва ҳифзи арзишҳои миллӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар ҷаласа муовини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен, подполковники милитсия Усмон Умарзода, раиси ҷамоати деҳоти Сарас, нозирони минтақавии милитсия, масъулони бахши танзим, имомхатибон, раисони маҳаллаҳо, фаъолони ҷамоат ва шахсони аз массаҳои ислоҳӣ озодшуда иштирок намуданд. муовини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен, подполковники милитсия Усмон Умарзода зимни суханронӣ изҳор дошт, ки мақомоти корҳои дохилӣ дар ҳамкорӣ бо дигар сохторҳои дахдор барои пешгирии ҷинояткорӣ миёни ноболиғону ҷавонон, назорати раванди таҳсил дар массаҳои динӣ хориҷи кишвар, танзими муҳоҷирати меҳнатӣ ва назорати будубоши шаҳрвандони хориҷӣ ва бетабаъа тадбирҳои мушаххасро мавриди амал қарор медиҳад. таъкид гардид, ки дар шароити кунунии ҷаҳонишавӣ ва бархурди манфиатҳои гурӯҳҳои ифротӣ, ҳифзи амнияти ҷомеа ва таъмини тарбияи дурусти насли наврас аз масъалаҳои аввалин дараҷа ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҷиҳати пешгирии шомилшавии шаҳрвандон, бахусус ҷавонон, ба ҳизбу ҳаракатҳо ва равияҳои динии экстремистӣ, тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ ва баландбардоштани ҳисси худшиносиву ватандӯстӣ муҳим арзёбӣ гардид. ҳамзамон зикр шуд, ки гурӯҳҳои корӣ вобаста ба пешгирии омилҳои номатлуб дар маҳалҳо фаъолияти худро тақвият бахшида, бо сокинон вохӯриву суҳбатҳои судманд баргузор менамоянд, аз ҷумла ба масъалаҳои риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тамоюли бегонапарастӣ ва ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. дар ҷаласа инчунин аз байн бурдани тамоюли бегонапарастӣ ва пешгирии тақлидкории занону духтарон ба фарҳангу либоси барои миллати мо бегона мавриди муҳокима қарор дода шуд. иштирокдорон таъкид намуданд, ки ҳифзи фарҳанги миллӣ ва арзишҳои суннати тоҷикон яке аз заминаҳои муҳими таҳкими давлатдории миллӣ мебошад. ба масъалаи пешгирии зӯроварӣ дар оила низ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ дода шуд. қайд гардид, ки таъмини муҳити солими оилавӣ ва эҳтироми мутақобилаи аъзои оила барои тарбияи дурусти фарзандон ва пешрафти ҷомеа нақши муҳим дорад. дар поёни ҷаласа ба масъулон ҷиҳати тақвияти корҳои таблиғотиву фаҳмондадиҳӣ, ҳамкории густурда бо ҷомеа ва пешгирии ҳама гуна зуҳуроти номатлуб дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. гузориши Аббос Ҳамросода ва Исмоил Холов.
дар асоси талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бехатарӣ аз сӯхтор ва мутобиқи нақшачорабиниҳои раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти суғд ва қисми мустақили 38 ҳарбикунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба муҳофизати шаҳри Панҷакент дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки имомхатибони масҷидҳои шаҳру деҳот мулоқот баргузор гардид, ки дар он оид ба вазъи бехатарӣ аз сӯхтор дар биноҳои масҷидҳо ва оромгоҳҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. даъват ба амал оварда шуд, ки масъулон бояд ба қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор аҳамияти ҷиддӣ дода, камбудиву норасогиҳоро сари вақт бартараф намоянд. инчунин дар асоси талабномаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти суғд бо мақсади пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор пешниҳод карда шуд, ки санаи 4 июли соли равон ва минбаъд ҳар рӯзҳои шанбе ва якшанбе ҳама дастаҷамъона ба ҳашар баромада оромгоҳҳо, атрофи биноҳо, боғҳо, мамнӯъгоҳҳо ва дутарафи роҳҳои мошингардро аз алафҳои худрӯи хушк тоза кунанд. зеро алафи хушк ва худрӯй хеле зуд оташ мегирад. он метавонад дарҳол аз хурдтарин шарора, тамоси сими барқӣ, зарбаи санг ё беэҳтиётӣ, масалан аз оташи сигор аланга гирад. гуфта шуд, ки барои пешгирӣ аз сӯхтор дар фасли гарми тобистон дар наздикии хона ё заминҳои худ ба таври мунтазам алафҳои хушкро бояд тоза кард. аз тарафи имомхатибони шаҳру деҳоти Панҷакент иқдоми мазкур, яъне корҳои ободониву тозагӣ, ҳашару шанбегиҳо муҳим ва саривақтӣ ҳисобида шуд. санаи 24 июни соли 2026 дар натиҷаи роҳандозӣ намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди шаҳри Панҷакент шаҳрванд Облоқулов Ғайрат Аъзамович соли таваллудаш 9 январи соли 1983 зода ва сокини шаҳри Панҷакент, ҷамоати деҳоти Шинк, деҳаи Вағаштон, ошпази муассисаи давлатии хона-интернати Пиронсолон ва маъюбони шаҳри Панҷакент бо гумони машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ дастгир ва ба бинои шӯъбача дастрас карда шуд. ҳангоми аз назаргузаронии телефони мобилии номбурда муайян карда шуд, ки мизоҷон тавассути барномаи мессенҷерии WhatsApp аксу наворҳои наздикон ва шиносони худро ирсол намуда аз ӯ хоҳиш мекарданд, ки мушкилоти онҳоро ҳал намояд. من Облоқулов Ғайрат Аъзамович соли таваллудам 2 январи соли 1983 در دهه وقتون جوان سین تولد شدم. من تعلیم رو هم اول خودمون یاد گرفتم، بعد همتا در نزد دومولو فتو که اینو در خیلی حیوانستان همتا سبق آموختم و تا امروز با همین قسمت فعالیت دارم. من از سال 2005 تا این جانب در همین کار سرکار دارم. در کدام کار؟ در کدام کاری مولوگی. مولوگی؟ چخیل با کدام طرز اصول مولوگی میکنی؟ و همین طرز اصول وقتی که با من مراجعه میکنم و میبیان از من آب مانده میخونم، شروع کنم یا دعای ترس میخونم یا جین برورم میکنیم و همین مثل دعای بال میخونیم یا کشایش کارش میخونیم همین خطی و بعد من با مبلغش مثل 50-60 تومان میشد، خیلی من به این قطعه پول یا یک چیز طلب نکردم از میدارم. بیشتر یعنی زنها با خود مراجعه میکنن با مقصدی مثبت خوب و شاهراشون چی رو میخونی او را؟ مالتر با مقصدی مثلا با شوهرش با مساق شدمان پدرازش با همین رو باید میکنه که من موقعش و غلطی هم چی شده است هم با دعا میخونیم یا داخل دعا میکنیم. سوال دیگر خیلی شما از روی همین موارد که ما جمع کردیم طریق آنلاینی، طریق برنامه مسنجری واتساپ با صورت میفرستونم، خیلی چخیل امروز دعا میخونی، چخیل امروز دعای خیلی مستجاب میشیده باشه، همین پیاد کن تا شرطه روزان صورت مثلا خودش میو شوهرش میو برای کشایش کارش یا برای بی‌پردازش میفرستانم. ما مثلا با مانده
سوری اول نشر سوری مسابقه و تاریخ سوری خونده حاضر جوتن کنده میبینوش خونده فکر کنم که خودش میتونه که من این غسل کنم که اگر نباشد ورده ده حفظ دعا کنه دلو میریزی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بحرمة الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها من از کرده خود پشیمانم و تمام مردمان شهرمند شهر پنجگیر مراجعه می‌نمایم که به نزد ملا فول بین به نزد مثال جادوگرها هیچ وقت نبرد. این همه دروغگویی برای نزد خودشان برای مثال به دست مغول افغانشون همیشه کرده از مثال ویا پول می‌خورد و همیشه سبب ما کرده خود پشیمانم و همه مثال با ویا مراجعه می‌نمایم که به نزد فول بین نروند. нисбати шаҳрванд Облуқулов Ғайрат Азамқулович бо дастрасии моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон маводи маъмурӣ тартиб дода шуда барои баррасӣ ба суди шаҳри Панҷакент ирсол карда шудааст. воқеан ҳафтае ки сифарӣ гардид дар хотироти мо бо рӯйдоди воқеаҳои гуногунаш сабт хоҳад шуд. инак ҳафтаи нав оғоз меёбад. мо ба ҳамаи шумо бинандагони азизу арҷуманд дар ҳафтаи нав пеш аз ҳама тани сиҳат, хонаи обод, бахту саодат ва муваффақиятҳо дар ҳамаи ҷоддаҳои зиндагӣ орзу мекунем ва ман умед мекунам ки мардуми Панҷакенти Бостон дар роҳи татбиқи сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми арзандаи хешро мегузоранд ва мо ҳамагон ҷашни фархондаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор истиқбол мегирем. саломату сарбаланд бошед.